дар мавсими ҷории чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ аввалин маротиба покер ба қайд гирифта шуд. Футболбози соҳибном Фатҳулло Фатҳуллоев ба дарвозаи дастаи Душанбе 4 гол зад. Дар дидори дигар Истарафшон аз тими Истиқлол шикаст хӯрд. Файзка низ баъд аз якчанд рақобатҳои бенатиҷа аз муваффақияти деринтизори худ истиқбол кард. Шарҳи бештари даври 21-уми чемпионати Тоҷикистон дар гузориши навбатӣ. дар даври 21-уми чемпионати Тоҷикистон Хуҷанд бо тими футболи Кӯктош рақобат намуд. Шогирдони Рустам Хоҷаев аллакай дар дақиқаи дуюми рақобат гол заданд. То баъд аз зарбаи бозингари Хуҷанд Далер Ёдгоров вориди тури дарвозаи Кӯктош шуд ва ҳисоб кушода гашт. дар дақиқаи 11-уми вохӯрӣ соҳибони майдон боз як имконияти хуби голзаниро фароҳам сохтанд ки Нозим Бобоҷонов голзанӣ кард ва ҳисоб 2-0 гардид. чунин ба назар мерасед ки Кӯктош дар муқобили Хуҷанд бидуни муҳофизатгар ба майдон баромадааст, зеро дар дақиқаи 19-уми рақобат Комрон Турсунов низ бидуни мушкилӣ муаллифи гол гардид ва Хуҷанд аллакай дар дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ бо бартарии комил пешсаф шуд. дар дақиқаи 26-уми рақобат Насимҷон Маҳмадиев аз ҳайати дастаи Кӯктош тавассути зарбаи сар тӯбро вориди дарвозаи Хуҷанд кард ва ҳисобро тағйир дод. дар қисмати аввали дидор Далер Ёдгоров тӯбро моҳирона ба қисмати болоии дарвозаи дастаи ноҳияи Рӯдакӣ равона сохт ва ҳамин тавр голи зебоиро ба самар расонид. бешубҳа голи задаи бозингари Хуҷанд яке аз голҳои зебои даври мазкур низ гуфтан мумкин аст. дар идома ҳарду ҷониб зиёд ҳуҷумҳо анҷом доданд, вале бозингарони даста бо 5 голи задаашон дар қисмати аввал қаноат карданд. нимаи дуюми бозии дастаҳои футболи Хуҷанд ва Кӯктош аз қисмати аввали нерӯсанҷӣ каме тафовут дошт, зеро агар дар 45 дақиқаи пайти аввал 5 гол зада шуд, пас дар қисми дуюми нерӯсанҷӣ як гол ба қайд гирифта шуд ки он ҳам аз ҷониби футболбози дастаи Кӯктош Насимҷон Маҳмадиев зада шуд ва дар маҷмӯъ ҳамакнун Хуҷанд бо ҳисоби 4-2 Кӯктошро шикаст дод ва дар зинаи дуюми ҷадвали умумии мусобиқа мавқеи худро устувор нигоҳ медорад. дар яке аз рақобатҳои даври 21-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ тимҳои клуби марказии варзиш Артиш ва Душанбе ба ҳам омаданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи вазорати мудофиа доир гардида бо ҳисоби 4-0 ба суди соҳибони майдон ба анҷом расид. муаллифи 4 голи ин дидор сарвони дастаи клуби марказии варзиш Артиш Фатҳулло Фатҳуллоев гардид. Фатҳулло дар дақиқаи 6-уми бозӣ ба задани гол даст ёфт ва артишиҳо ба пеш баромаданд. дар дақиқаи 38-уми дидор ин бозингар голи дуюми худро вориди дарвозаи рақиб намуд. қисми аввали бозӣ бо ҳамин натиҷаи 2-0 пушти сар шуд. дар дақиқаи 80-ум сарвони дастаи клуби марказии варзиш Артиш голи сеюми худро ба дарвозаи Душанбе зад ва хетрикро ба номаш сабт кард. бо гузораи 2 дақиқа Фатҳулло Фатҳуллоев голи чоруми худро зад. бо ҳамин тартиб дидори дастаҳои клуби марказии варзиш Артиш ва Душанбе дар доираи рақобатҳои даври 21-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ бо ҳисоби 4-0 ба суди дастаи клуби марказии варзиш Артиш ба анҷом расид. дастаи Истиқлоли Душанбе бо ташаббуси голи задаи Алексей Ларин ғалабаи сафарии худро бар муқобили дастаи Истаравшан ба даст овард. дар даври 21-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ дастаи Истиқлол дар сафар бо Истаравшан рақобат намуд. қисмати аввали нерӯсанҷӣ бидуни задани гол ба анҷом расид. дар оғози пайти дуюми вохӯрӣ бозингарони дастаи Истиқлол зарбаи кунҷӣ анҷом доданд ки аз он легионери Истиқлол Алексей Ларин истифода карду тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Истаравшан сохт ва ин як зарбаи нишонрас ғалабаи дастаи Душанбегиро бар муқобили соҳибони майдон таъмин намуд. ёдовар мешавем ки дастаи Истаравшан дар 2 даври охири чемпионат аст ки ба шикаст дучор мешавад.
дидори дигар миёни ду дастаи вилояти хатлони шаҳри бохтар ва равшани шаҳри кӯлоб ки яке аз бозиҳои марказӣ ва дерби ба ҳисоб меравад ҷолибу диданӣ баргузор гардид. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ сурат гирифта бо ҳисоби 2-1 ба нафъи тими хатлон ҷамъбаст гардид. ҳисобро дар дақиқаи даҳуми рақобат бозингарони дастаи меҳмон боз намуданд. ҳамлавар рақами 31 овусу обед имконияти ба амал омадаро самаранок истифода бурда тӯбро дохили дарвозаи дастаи соҳибони майдон намуд. ҳамин тавр қисми аввали ин майдондорӣ 0-1 ба анҷом расид. дар идомаи пайти дуюм сармураббии дастаи хатлон Аслиддин Ҳабибуллоев ба даста чанд нафар бозингарони эҳтиётиро ба майдон ворид намуд ки он ҳам самар дод. дар дақиқаи 65 бозингари рақами 30 хатлон Нуриддин Ҳамроқулов бо голи задаи худ ба дарвозаи дастаи Равшан ҳисобро баробар намуд. барои ба даст овардани ғолибият футболбозони ҳарду даста миёни ҳам зиёд мубориза бурданд, вале то дақиқаҳои охири қисмати дуюми бозӣ ҳеҷ кадоме аз бозингарони тимҳо ба задани гол муяссар нашуданд. ҳамин тавр довари марказ ба бозӣ 4 дақиқа илова намуд. дар ин вақтҳои кӯтоҳ ва охирин лаҳзаҳои анҷомёбии бозӣ футболбози дастаи хатлони шаҳри бохтар Парвиз Баки Ахунов аз партофти зебои ҳамдастааш моҳирона истифода бурда тӯбро бо сар дохили дарвозаи тими равшани шаҳри Кӯлоб намуд.